салом бинандагони азиз, барномаи навиди 7 рӯз аст аз ёртиҷе. муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи охири Тоҷикистонро манзури шумо мегардонем. Саид Ҷафар Усмонзода, вакили парлумон ва собиқ раиси ҳизби демократии Тоҷикистон аз ҳуқуқи дахлнопазирӣ маҳрум ва ба ҳабс гирифта шудааст. Нисбати ӯ бо моддаи 306 қисми 2 банди В бо зӯрии ғасб намудани ҳокимият парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. дар ин бора Амид Ховар хабар дод. дар ҷаласаи имрӯзаи парлумон бо пешниҳоди прокурори генералии Тоҷикистон масъалаи аз ҳуқуқи дахлнопазирӣ маҳрум намудан ва ба ҳабс гирифтани Саид Ҷафар Усмонзода, вакили Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ гардидааст. Юсуф Раҳмон, прокурори генералӣ, дар назди вакилон баромад намуда иброз намудааст, ки парвандаи ҷиноятӣ мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. ба иттилои Юсуф Раҳмон, Саид Ҷафар Усмонзода моҳи сентябри соли 2021 тариқи алоқаи мобилӣ бо муовини раҳбари ташкилоти экстремистии террористии Паймони Миллии Тоҷикистон Шарофиддин Гадоев ҳамсӯҳбат шуда, оид ба ғасби ҳокимияти давлатӣ дар Тоҷикистон маслиҳати пешакӣ намудааст. ӯ гуфтааст, Шарофиддин Гадоев ваъда додааст, ки барои амалӣ намудани ин мақсад роҳбари ташкилоти экстремистии террористӣ ҳизби Наҳзати Ислом Муҳиддин Кабирӣ ба ӯ кӯмакҳои пулӣ расонида, зиёда аз 3000 ҷанговарони ташкилоти террористии Ҷамъияти Ансоруллоҳро аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон таъмин менамояд. гуфта мешавад, ки Саид Ҷафар Усмонзода ҷиҳати амалӣ намудани нақшаи ҷинояткоронаи худ дар дохили кишвар ва берун аз он тарафдорони худро аз табақаҳои гуногуни ҷомеа ҷалб карда, гурӯҳҳо ташкил намуда, ҳар кадоми онҳоро барои иҷрои корҳои муайян вазифадор намудааст. тавре прокурори генералӣ қайд намудааст, онҳо мехостанд дар кӯтоҳтарин муҳлат дар чанд гӯшаи канорҳои мамлакат вазъи ҷамъияти сиёсиро нором сохта, бо роҳи ғасби биноҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои ҳарбӣ, силоҳу аслия тасарруф намуда, ҳокимияти давлатиро дар мамлакат зӯран сарнагун намоянд. ба гуфтаи Юсуф Раҳмон, Саид Ҷафар Усмонзода барои содир намудани ин ҷиноят аз намоянда яке аз давлатҳои хориҷӣ барои ҷалби шахсони бонуфуз ва ташкил кардани гирдиамоиҳо $10 миллион хоҳиш намудааст. 12 соли 2024 нисбати Саид Ҷафар Усмонзода ва дигарон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, ном бурда ҳамчун гумонбар дастгир карда шудааст, вале маълум нест, ки аъзои дигари ин гурӯҳ киҳоянд. гуноҳи Усмонзода бо маводҳои парвандаи ҷиноятӣ аз ҷумла нишондоди худиқрорӣ, яъне бо гуноҳи худ пурраиқрор будан, сабти навор ва гуфтугӯҳо, нишондоди шоҳидон ва дигар далелҳои бебаҳс пурра тасдиқ худро ёфтааст, гуфтааст Юсуф Раҳмон. Юсуф Раҳмон аз вакилон хоҳиш намудааст, ки барои ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашидан ва татбиқ намудани чораи пешгирӣ дар намуди дар ҳабс нигоҳ доштани Саид Ҷафар Усмонзода ҳамчун вакил розигӣ диҳанд. вакилони парлумон ин пешниҳодро ҷонибдорӣ намуданд. Саид Ҷафар Усмонзода моҳи гузашта аз роҳбарии ҳизби демократии Тоҷикистон барканор ва Шаҳбози Аброр раиси ин ҳизб интихоб шуд. Саид Ҷафар Усмонзода ба вазорати адлияи кишвар далелҳои иловагӣ пешниҳод карда хостори лағви қарори вазорати адлия шуда буд. 16 июн дар Тоҷикистон Иди Қурбон таҷлил карда мешавад. имомхатибон вазифадор гардиданд, ки дар мавъизаҳои худ таваҷҷӯҳи мардумро ба назорати кӯдакону наврасон ҳангоми идгардак ҷалб намоянд. намози ид дар масҷидҳои кишвар соати 6 баргузор мегардад. тибқи қарори шӯрои уламо, имомхатибон вазифадор гардиданд, ки дар мавъизаҳои худ таваҷҷӯҳи мардумро ба масъалаи дастгирии ятимону бепарасторон, сарфаю сариштакорӣ ва пешгирӣ аз исрофкорӣ, инчунин назорати кӯдакону наврасон дар вақти идгардак ҷалб намоянд. қаблан нашрияи Садои мардум хабар дода буд, ки тибқи тағйирот ба қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон идгардак манъ мешавад. тағйироти пешниҳодшуда ба ин қонун рӯзи 19 июн дар ҷаласаи Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ мегардад. аз 20 июн дар душанбе таваққуфгоҳҳои пулакии худкор барои воситаҳои нақлиёт ба кор шурӯъ мекунанд. ҳадафи асосӣ ба тартиб даровардани ҳаракати нақлиёт дар пойтахт ва коҳиш додани танбашавӣ дар роҳҳо ҳаст, ки аксаран дар натиҷаи нодуруст гузоштани воситаҳои нақлиёт ба вуҷуд меояд. таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар чанд ҷойи шаҳр, ки бетартибии таваққуфи нақлиёт бештар ба назар мерасанд, ҷойгир хоҳанд шуд. масалан, дар хиёбони Рӯдакӣ сар карда аз назди меҳмонхонаи Душанбе то вокзали Роҳи Оҳан дар тарафи роҳ. ҳамаи нуқтаҳоеро, ки таваққуфгоҳҳои пулакӣ ҷойгиранд, дар сомонаи neru.dc.tj ва барномаи мобилии неру дидан мумкин аст. инчунин дар он ҷо дидан мумкин аст, ки барои маъюбон чӣ қадар ҷой ҷудо карда шудааст. дар ҳудуди таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар шаҳри Душанбе гузоштани ин мошинҳо барои 1 соат 3 сомониро ташкил медиҳад. маъюбони гурӯҳҳои 1 ва 2, инчунин мошинҳои ҳолатҳои фавқулодда бо аломатҳои махсус, сӯхторхомӯшкунӣ, милиса, ёрӣ, таҷлӣ ва ғайра метавонанд аз таваққуфгоҳҳои
пулакӣ ройгон истифода баранд, аммо шахсони маъюб танҳо дар ҷойҳои махсуси таваққуфгоҳ ки ба аломати махсус ишора шудааст метавонанд автомобили худро гузоранд. Камаш 10% ҳар як таваққуфгоҳҳои пулакӣ барои онҳо ҷудо карда шудааст. дар таваққуфгоҳҳои пулакӣ ҳисобкунии маблағ аз лаҳзае ба таваққуфгоҳ ворид шудани воситаи нақлиёт оғоз гардида анҷоми он барои ҳар як соат ҳисоб карда мешавад. маълумоти муфассалро дар бораи таваққуфгоҳҳои пулакӣ дар сомонаи мо YORTJ пайдо кунед. дар амрико 8 муҳоҷири зодаи тоҷикистон бо гумони робита бо доиш гурӯҳи дар тоҷикистон фаъолияташ мамнӯъ дастгир шуданд. шабакаҳои телевизионии амрикоӣ хабар доданд ки гумонбаронро дар шаҳрҳои Лос-Анҷелес, Нью-Йорк ва Филаделфия боздошт карданд. рӯзномаи Нью-Йорк Пост хабар додааст ки 6 нафари боздоштшуда ки зодаи тоҷикистон мебошанд шаҳрвандии Русияро доштанд. қисмати тафтишот гӯш кардани телефонҳоро дар бар мегирад ки дар он нишон медиҳад ки яке аз афроди боздоштшуда дар бораи бомбгузорӣ суҳбат мекунад. чанде пеш расонаҳо хабар доданд ки муҳоҷироне ки аз тоҷикистон ва баъзе кишварҳои дигари собиқ шӯравӣ ғайриқонунӣ вориди амрико шуданд фавран ихроҷ карда мешаванд. дар вилояти Суғд ва вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз 11 то 13 июн бар асари боришоти шадид сел ва сангрезӣ рух дод. хабар медиҳад Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Тоҷикистон. ба иттилои манбаъ рӯзи 11 июн аз теппаҳои атрофи деҳаи сарвақти ноҳияи Ашк ки дар марзи Тоҷикистон Ӯзбекистон воқеъ аст сел омад. сел 40 қитъаи наздиҳавлигӣ 12 иншооти ёрирасонро зери об монда 7 километр роҳи деҳотро вайрон кардааст. корҳо барои рафъи вазъияти ба амал омада идома доранд. 12 июн дар деҳаи обурдони ноҳияи Кӯҳистони Масҷод дар пайи боришоти шадид сел омад. дар пайи офати табиӣ 3 хонаи сокинонро об зер кард. бар асари омадани сел талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. инчунин 12 июн дар километри 477 шоҳраҳои Кулоб, Дарвоз ва Анҷхору дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон сангрезӣ ба амал омад. дар натиҷа ин қитъаи роҳ муваққатан баста шуд. корҳои бартарафсозӣ 13 июн анҷом дода шуд ва роҳ тоза ва ҳаракати нақлиёт барқарор гардид. қаблан Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ҳушдор дода буд ки рӯзҳои 13-14 июн дар доманакӯҳҳои ноҳияи тобеи Ҷумҳурӣ ва вилояти Суғд хатари фаромадани сел боқӣ мемонад. дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон тими миллии Покистонро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. бозии 11 июн дар доираи бозиҳои марҳилаи дуюми марҳилаҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар Душанбе доир гардид. ҳарчанд тими миллии футболи кишвар дар ин бозӣ ғалаба кард, аммо аз иштирок дар марҳилаҳои дигари ҷоми ҷаҳон 2026 маҳрум гардид. барномаи навиди 7 рӯз буд. муҳимтарин хабарҳои Тоҷикистонро бо сарфи ками вақт аз сомонаи YORTJ ва саҳифаҳои он дар Telegram, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, ВКонтакте пайгирӣ намоед. хайр.